ассалому алайкум, бародарои ҷон. Ҳама каса сози хуби худованд нигаҳбонтон боша ва соғ саломат бошед, ҳамавақт зиндаву обод. Бародарои ҷон, гуфтаниям ки ман худам курьерӣ кор мекунам. Касое ки мехоҳанд курьер кор кунанд, бародарои ҷон, доставка самокат ва зависа складо мекунанд. Склади калонда бошӣ, бародарои ҷон. ҳози дайни момент зимистонаи хунукай 295 рублай ва соати корид ва складои майдуда бошад 275 рубл соати корид. Зависа изакас мешава намешава фарқ надорад, бародарои ҷон. лишби кори ту рафтеста. хушук кор кунӣ, соатҳота бисёр мемонанд. Мисол 16 соатӣ кор мекунӣ, моҳожда 100 та меғалтонӣ, бародарои ҷон. ченаи стройка дика ҷода дахлучӣ кор кардан, бародари ҷон, кори беҳтаринаи самокат. агар афор метунӣ, мисол велосипед дар склад аста ва ё мегӯянд ки худ велосипед бихар, не ки хай кор мекунӣ, як моҳ ним моҳ як велосипед мехарӣ. ба электрони бошӣ, бо хубай электро чол на педал мезанӣ, на азоб метачӣ, бародари ҷон. ва гуфтаниям, бародарои ҷон, ки ягдунаки лайкамоне касое ки кор карданд метавонанд дар комментария бинависанд. ҳатман ман ҷавобшон медиҳам. номерои телефонтонро нависед, дар комментариҳо сабт шуда бошад, афор мекунед.